шабакаи фикри шумо тақдим мекунад. ба шабакаи фикри шумо озмун рафта истодааст. ба шабакаи мо обуна шавед ва соҳиби ҷоизаҳои беҳтарин гардед. фикри шумо моро барад ба қуллаҳо. худованде ки ҷон офарид, сухан гуфтан андар забон офарид. салому дуруди бепоён ба кулли тамошобинони шабакаи иҷтимоии ютуб. бо шумо ҳастам ҳусайн нуриддинов. бародарони азиз, касоне ки хоҳишмандӣ кор кардан доранд, бародарон манам, ман дар Delivery Club кор мекунам. вақтои мақсад бекорем ба ман ҳамин рӯз аз соати 5 биромадам то 11 шаба. ҳамин вақти кор мақсад ҳамин берунобо мегардам. имрӯз ҳаво барф, ман пешком. бисёр одамо интересоват мекунанд ки мақсад чӣ хел пулашо метиҳад бемалол ё не. ман гуфтанӣ будам ки бемалол пула метиҳад, мақсад соаташ 80 рубле плюс заказ 60 рубле. касоне ки мошин доранд соаташ 100 рубле плюс заказ 70 рубле. агар хато накунам, мошин кати метавонед кор кунед, метавонед велосипед кати доставка еда, курьер бемалол мақсад пулаша метиҳад. касоне ки мақсад пешком аз 3 километр зиёд агар равед, менависед онҷо Google Gips дорад, программа ҳаст. касоне ки мақсад аз шаҳри Москва, аз шаҳри Санкт-Петербург, Екатеринбург, ман Екатеринбург кадостам. касоне ки мақсад дар дигар шаҳрҳо ҳастанд, метавонед бемалол амо мебинед ҳоҷикои худмо қариб 70% ҳоҷикои худмо кор кардесам. ҳамин Delivery Club, доставка еда, курьер ба метавонед пурсед бемалол. сад одаме ки насчёт пулаш мақсад дилнопур ҳастанд ки пул медода бошад, намедода бошад. ман гуфтани онам ки бемалол пулаша метиҳад. ман дар моҳи октябр бозор кор кардастам. ман имрӯз аз соати 5 то 11 шаба рӯзаи выходноям, мақсад ман дигар корба ҳастам. рӯзаи выходной шанбе, якшанбе аз 9 то 11 як мешавад, смена мегирам. то 10 закаса мекунем, почти 1800 то 2000 кор кардам мумкин. бачаҳо мо кор мекунам, бачаҳои тоҷик то 58000 кор кардам. аз шинос бача то 58 6000 кор мекунам, мега бемалол. обично агар эхе чиз кор кунам, гӯед агар оддих карда бемалол 30-35 та кор мекунем. кори вазбин нест. хоҳишмандо натарсида бемалол, мақсад касоне ки мебинед кор кардесан доставка бахшиш инҷа торик, бемалол натарсида интересоват кунед дига шаҳрҳо будагиҳо. мақсад ман инҷа ха бачаҳо будаги мана касои дидост, мақсад интересоват кардосам. ба ман тасмим гирифтам ки ҳама ба эълон кунам ҷои кор бемалол натарсида кор кунед. шаҳрро ёд мегиред, кӯчаҳоя. одамое ки нафаҳмидан нависед таки комментария ба, иншоалло ҷавоботон медиҳем иншоалло. бародарони азиз, хостам ҳамина ҳама бафаҳмонам. мақсад бисёр одамо интересоват мекунанд ойликаш чанд пул, чӣ хел бемалол метиҳад мепулаша ё не. одамое ки мебинед ҳамин курьер кор мекунанд дига шаҳрҳо ба интересоватся кунед, номерои супервайзерашо гиред, мақсад ҳамун контролировать мекардагиашо пурсед, номерошо гӯед вакансия рафтост ё не.
نترسیده چیز کنی مقصد نمره‌شو گیره تلفن کنه جای کار بیمالو. این بود اعلان جای کار برادرها. سلام علیکم، در امان الله باشه. با کانال فکر شما در آمده پادپیسات کنید. رحمت براتون.